идомаи бозиҳои даври якуми Лигаи Олии футболи Тоҷикистон дар мавсими 2025 имрӯз дар рӯзи охир баргузории ду рақобати дигар ба нақша гирифта шудааст. нахуст дидори дастаҳои Панчери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва Ҳулбуки Восе сурат мегирад баъд аз чанд лаҳзаи ба шумор дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе. ин ду дастаи вилояти Хатлон ба масофи ҳам мераванд ва шомгоҳон дар ҳамин майдон соати 18 бо вақти Душанбе дидори охирини даври якум бо иштироки ду дастаи Водии Ҳисор, Барқчии шаҳри Ҳисор ва Регат Тадази Турсунзода ҳам сурат мегирад ва баъдан рақобатҳои даври якум ҷамъбаст мешавад. мавсими нави футболӣ назар ба солҳои қаблӣ барвақттар шурӯъ шуд. дӯстони гиромӣ, тақрибан як моҳ барвақттар оғоз гардид рақобатҳо дар Лигаи Олӣ ва мо аллакай шоҳиди чаҳор бозӣ шудем. баъзе натиҷаҳои шояд ғайриинтизор ҳам буданд. илова бар ин омодагӣ ва тайёрии дастаҳоро ба мавсими нав аз бозии якум албатта ба пуррагӣ баҳо додан мумкин нест, лек дар умум гуфтан мумкин аст ки баъзе аз дастаҳо дар умум тавонистанд ба мавсими нави рақобатҳо як омодагии ҷиддӣ ҳам бубинанд ва вориди арсаи рақобатҳо шуданд баҳри ба даст овардани натиҷаҳои хуб ва баҳри зинаҳои ифтихорӣ. албатта онҳо миёни ҳам талош мекунанд. баҳори оламафрӯз фаро расид. дар пеш мову шуморо ҷашни аҷдодии наврӯзи хуҷастапай ҳам интизор аст дӯстони гиромӣ ва дар арафаи ҳамин гуна идҳои бисёр зебову миллии кишварамон баргузории рақобатҳои футболӣ низ умедвор мешавем ки сафи мухлисонро дар варзишгоҳҳо зиёд мекунад. футбол албатта пеш аз ҳама барои мухлисон аст ва мо интизори он ҳастем ки махсусан баъд аз он ки дар майдонҳои хонагии худ дастаҳо бозиҳоро қабул мекунанд, сафи мухлисон боз ҳам зиёдтар мешавад ва ҳар кадоме аз дастаҳо ҳунару маҳорати волои худро дар он бозиҳо нишон медиҳанд. дидори имрӯза ҳасосияти муайяне барои ҳар ду даста дорад, зеро мавсими навро ҳар кадоме аз онҳо мехоҳанд бо натиҷаи бисёр хубу арзанда оғоз кунанд ва имрӯз мо шумо хоҳем дид ки набарди дастаҳои Панчери Ҷалолиддини Балхӣ ва Ҳулбуки Восе бо чӣ анҷом меёбад. дӯстони азизу арҷманд, инак дастаҳоро истиқбол мегирем. дастаҳои Панчер ва Ҳулбук вориди майдон мешаванд. давоми солиёни зиёд аст ки дастаи Ҳулбук дар Лигаи Олӣ иштирок намекард. бори охир дар он мавсими 1997 бо номи Ранҷбар дастаи мазкур дар Лигаи Олӣ ҳунарнамоӣ кард. таърихи бисёр тӯлонӣ дорад, беш аз 40 сола ва хоҳем дид ки баъд аз баргашти худ ба чӣ натиҷае ноил мешаванд футболбозони дастаи Ҳулбуки Восе. хуб дӯстони гиромӣ, дастаҳо ба майдон баромаданд. биёед суруди миллии кишварро мешунавем ва баъдан гузориши мустақимро давом медиҳем.
бинандагони гиромӣ, инак суруди миллии кишварамон садо дод дастфишурии футболбозонро бо ҳамдигар ва бо гурӯҳи доварон дида истодаем ва баъд аз чанд лаҳза ҳайатҳои асосии дастаҳои иштироккунандаи бозии имрӯзаро барои шумо маърифӣ хоҳем кард. дастаи мизбон дастаи панҷшери ҷалолиддини балхӣ аст. Дар рақобати имрӯза онҳо бо пироҳанҳои ранги сабз вориди майдон шуданд ва ҳарифи онҳо дастаи ҳулбуки восе бо пироҳанҳои кабуд вориди майдони рақобат шуданд. хуб, охирин суҳбатҳо бо капитанҳои ҳар ду даста ва ҷонибҳо албатта бояд муайян шаванд, ки аз кадом тараф дастаҳо бозӣ мекунанд ва ҳамчунин тӯб ҳам ба ихтиёри кадом даста вогузошта мешавад инҷо аён шуда истодааст. дӯстони гиромӣ, хуб, лаҳзае ки аксбардорӣ аст, онро ҳам мебинем. баъдан боз саҳнаи аксбардории дастаҳо низ ҳатман ҷараён мегирад. хуб, ҳоло бозии якум аст барои ҳардуи дастаҳо. наметавонем бигӯем он гурӯҳи футболбозоне ки имрӯз интихоб шуданд маҳз гурӯҳи бозигарони ҳайати асосӣ ҳастанд, бале ҳайати аввалияро мураббиён интихоб карданд. гурӯҳи доварон бошад дар ҷараёни бозии имрӯза бо роҳбарии Абдулло Давлатов кор мекунанд. рефери дараҷаи фифа аст акнун Абдулло Давлатов аз ноҳияи шаҳри нав мебошад ва ҳамчунин дар канорҳо ба ӯ ғайрат Рӯзибоев аз ноҳияи шаҳри нав ва Холмурод Абдусаломов аз ноҳияи шаҳри нав кӯмак мекунанд. довари чаҳорум Амирҷон Хоркашев аст. ҳайати дастаи панҷшер дар экранҳои телевизиони мо шумо Питер Саркоди дар хати дарвоза Саидаминов Давлатбек, рақами 17 капитен даста Равшан Азизов, рақами 19 Фирдавс Алиназаров, рақами 13 Қурбонбой Шералиев, рақами 20 Дориан Гангунтенгу, рақами 7 Кабир Салимшоев, рақами 9 Абдуфатто Худойдодзода, рақами 63 Умар Шарипов, рақами 77 Хуршед Абдуллоев ва рақами 22 Парвиз Бохунов. Сармураббии даста Бахтиёр Ҳакимов акнун дар мавсими кӯҳӣ таъин шудааст. интизори садои ҳуштаки довар ҳастем. баъдан ҳайати аввалияи дастаи ҳулбукро ҳам барои шумо муаррифӣ хоҳем кард. ва сармураббии дастаи ҳулбуки восе Ҷалолиддин Маҷидовро ҳам ин лаҳзаҳо шумо дар рӯи экранҳои телевизиони худ дида истодаед. мураббие ки дар гузашта ҳамроҳи дастаи файзганди ноҳияи восе низ дар лигаи олӣ фаъолият дошт. хуб, оғоз мешавад бозӣ ва аз маркази майдон футболбозони дастаи панҷшер тӯбро ба бозӣ дароварданд. хуб, дӯстони гиромӣ, ҳайати дастаи меҳмон ҳулбуки восе ба таври зайл аст. дар хати дарвоза рақами 1 Гбеку Проспер дарвозабон, футболбозоне ки дар мавқеҳои дигар бозӣ мекунанд. рақами 71 Алишо Худойқулов, рақами 6 Вафо Ҳахоманишӣ, рақами 3 Алишер Холмуродов, рақами 18 Алишер Салимов, рақами 88 Ҷафар Исмоилов, рақами 7 Ҷамшед Муродов, рақами 10 Масрур Қиёмиддинов, рақами 62 Сафарали Каримов, рақами 55 Паҳлавон Баҳризода ва рақами 11 Хайриддин Турахонов. сармураббии даста тавре гуфтем Ҷалолиддин Маҷидов аст. хуб, дар мавриди доварон болотар таъкид кардам ва ҷои ёдоварист ки дар тамоми бозиҳои даври якуми лигаи олӣ гурӯҳи видеодоварон ҳам кор мекунанд. дӯстони гиромӣ, ва имрӯз дар ҳуҷраи вар нафарони зерин ҳастанд. Хуршед Дадабоев аз шаҳри Хуҷанд, Хусрави Сидиқзод аз шаҳри Душанбе ва ҳамчунин Наталия Сотникова аз шаҳри Душанбе. комиссари бозии имрӯза Субҳон Хоҷамов аз шаҳри Душанбе ва нозири доварон Диловаршо Орзуев аз шаҳри Ҳисор ҳастанд. тамоми шахсони расмии рақобати имрӯзаро барои шумо муаррифӣ кардем. акнун таваҷҷӯҳ албатта бевосита ба ҷараёни худи бозии дастаҳо хоҳад буд. ҳулбук соли гузашта дар лигаи якум тавонист қаҳрамон шавад ва соҳиби рохат ба лигаи олӣ гардид. панҷшер бошад дар мавсими гузашта зинаи 11-умро дар лигаи олӣ касб кард. дар бозии гузаришӣ муқобили дастаи парвози
вилояти Суғд рақобат намуд дар бозии якум дар сафар мусовӣ кардан 1-1 ҳарчанд онҷо Парвоз пеналтиро истифода бурда натавонист ва дар бозии ҷавобӣ дастаи Панҷшер дар хонаи худ беҳтар буд тавонист ғалаба кунад аз ҷамъи ду бозӣ онҳо рохати худро дар лигаи олӣ нигоҳ доштанд ва имсол дастаи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ боз ҳам барои беҳтар кардани натиҷаҳои худ ҳамасама назар ба мавсими гузашта талош мебарзад. фишори бисёр хуб инҷо вазъияти хатарнок бубинед чӣ гуна ба амал омада истодааст. хело хуб прессинг кардан бозигарони дастаи Ҳулбук ва бубинед дар чунин ҳолати мушкил капитани дастаи Панҷшер Равшан Азизов ба хато роҳ дод. паси ҳам дастааш дар ин ҳолат хост ки ба канор тӯбро равон кунад Равшан Азизов, аммо комёб нашуд ва дар ҳолати баъдӣ ҳам бозигарони дастаи Ҳулбук хело хуб фишор овардан, махсусан Паҳлавон Баҳризода ки бо рақами 55 бозӣ мекунад. бо прессинги худ, бо фишороварии худ ҳамроҳи ҳамдастаи дигараш ба натиҷаи даркорӣ ноил шавад. рафти бозии имрӯзаро дӯстони гиромӣ мо бевосита аз худи варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе шораӣ карда истодаем ва аз он минтақае ки мо қарор дорем, аз баландии варзишгоҳ, аз минбари варзишгоҳ метавонем бигӯем намои умумии он хеле хуб намудор аз сари ҷойгишаи футболбозони дастаи Панҷшер тавре мо мебинем ҳангоми ба хати дифоъ нишастан 4-5-1 аст, вале дар лаҳзае ки онҳо ба ҳуҷум мегузаранд 4-4-2 мавқеъгирии футболбозони ин даста дида мешавад. Офсайд буд дар лаҳзаи ҳуҷуми қаблии футболбозони дастаи Ҳулбук ва саҳнаи такрории ҳамин ҳолатро як бори дигар метавонед бубинед. ҳанам инҷо вақте партоф бо сар сурат гирифт ба самти Хайриддин Турахонов, онҷо аллакай офсайд вуҷуд дошт. хуб дар нақши ҳуҷумкунандаи марказии дастаи Панҷшер тавре мо дида истодаем Парвиз Боқӣ Охунов ҳунарнамоӣ дорад ва Хуршед Абдуллоеву Умар Шарипов дар лаҳзаҳои зарурӣ ба ӯ аз ду канор метавонанд кӯмак кунанд. қоидаи бозӣ вайрон шуд. Бале Алишер Салимов дар ин ҳолат қоидаи бозиро вайрон кард. Кабир Салимшоев ирсоли тӯбро аз сӯи ӯ мебинем. хело партофти баланд буд аз ҷониби Кабир Салимшоев, аммо бозигарони хатти дифои Ҳулбук тавонистанд ин ҳолатро бартараф кунанд. умуман дӯстони гиромӣ ҳайъатҳои ҳар ду даста тағйир ёфтааст назар ба мавсими гузашта. агар мо ба феҳристи бозигарони нав даъватшудаи дастаи Панҷшер нигоҳ кунем, пас мебинем чанде аз бозигароне ки дар бошгоҳҳои дигари лигаи олӣ қаблан ҳунарнамоӣ мекарданд сафи ин дастаро пурқувват карданд. барои мисол Масрур Қиёмиддинов аз ҳайати дастаи Равшан ба ин тим омад. Паҳлавон Баҳризода ки гуфтем солҳои қаблӣ дар Масрур Қиёмиддинов аз сафи дастаи Равшан ба Ҳулбук пайваст. хуб ибтидо ма аз дарбораи дастаи Ҳулбук мегӯем. хуб Паҳлавон Баҳризода ки таҷрибаи бозӣ дар лигаи олиро кам ҳам бошад дорад, ҳамлагар. Хайриддин Турахонов ки нимаи аввали мавсими гузаштаро дар ҳайати дастаи Вахш сипарӣ кард, баъдан ба дастаи Ҳулбуки Восе пайваст ва дар лигаи якум беҳтарин нишонзан ҳам шуд. инҷо каме осеб мегирад бозигари дастаи Панҷшер.
خب کمک تیبی رسانیده ایستادند. میدونید بسیار ضربه قوی بوده است. در حالت قبلی که در صحنه تکراری ما دیده ایستادیم توپ بر روی پرویز باقی اوخونوف برخورد. اینک با او کمک تیبی رسانیدند و او هم از جای خود بالا می شود. کمی با هم دیگر خلال رسانیدند. در حالت قبلی فوتبال بزرگ دسته بولبوک دوام می‌یابد. از کنار ارسال توپ می‌بینیم. در مرکز میدان از نو فوتبال بزرگ دسته بولبوک توپ رو صاحب شدند و قاعده ویرانکنی نوبتی هم ثبت شد. بر مقابل مسرور قیومیدین یک بار دیگر میتوانید ببینید لحظه ویران شدن قاعده بازی را. خورشید عبداللهیف اما نمیتواند حرکت های خود را دوام دهد زیرا جمشید مرادوف پیشروی او را گرفت و پس در حالت مذکور خطا اجرا می شود، در حالی که امکان بود البته با مسرور تا پس دقیق انجام دهد و همدستش امکانیت خوبی را پیدا کنند. مبارزه جدی رفته ایستاده است از هر دو جانب برای برتری پیدا کردن از نگاه توپداری، از نگاه حدود رو بیشتر زیر کنترل خود گرفتن. سفرعلی کریموف پس به کناری راست، یکی از بازیگرانی با تجربه ترینی که در حیات دسته بولبوکی بوسه هنرنمایی دارد ما سفرعلی کریموف است که قبلا سالیان زیاد در لیگ اولی هنرنمایی کرده بود، مخصوصا در صف دسته ریگارتا دست و همچنین یک مدت در دسته حاصلاتی فرخور. باز هم قاعده بازی ویران می شود. علیشیر سلیموف به خطا راه داد. تکراری قاعده ویران کنی علیشیر سلیموف رو هم دیدید. این بار اول نیست از سوی او. از وضعیت استانداردی طور دیدید چیزی حاصل نشد در حالت قبلی. مبارزه در مرکز میدان و توپ رو فوتبال بزرگ دسته بولبوک به دست میارند. اینجا بسیار شانسی خوب میتوانست پیدا شود. خیرالدین تورخانوف هم خواست پس دهد در همان لحظه اما پیشروی او را گرفتند. قیومیدینوف ارسال نوبتی توپ به کنار مقابل و اینجا مبارزه دوام دارد. از نزدیک دروازه باید توپ به بازی درآورده شود. طور از صحبت با نمایندگان دسته بولبوک معلوم شد، یعنی قبل از آغاز رقابت امروزه با مسئولین دسته مذکور مصاحبت داشتیم. رهبریت دسته به خلاصه آمدند که در مرحله یکم چمپیونات بیشتر به آن بازیگران تکیه کنند که زحمت کشیده
طولی چند سال اخیر در حیات دسته هولبوک بازی کردند و این تیم رو به لیگ اولی برآوردند. از این سبب در حیات دسته مذکور اونقدر تغییرات زیاد نیست. یعنی باور کردند به همان بازیگران و از سوی دیگر امکانیت دادند چون آنها زحمت زیاد کشیده بودند برای به لیگ اولی برآوردن دسته مذکور. و بعدا طور اشاره رفت در مرحله دومی چمپیونات ممکن است در هیئت دسته مذکور بعض تغییرات و دیگرگونی‌ها روی دست گرفته شود. партофти якуми Сафарали инҷо натиҷа надод, аммо Каримов таҷрибаи калон дорад ва инҷо боз аз ҳолати дигар хост ирсоли тӯбро анҷом диҳад ки чандон гӯем ба мақсад мувофиқ ҳам набуд дар ҳолати дуюм. акнун ҳуҷуми бозигарони дастаи Паншерро мебинем. аз канори рост гузариши бисёр хуб буд ва сипас ирсоли тӯб ба назар расид. Абдуфаттоҳ Худойдодзода буд ки дар ҳолати қаблӣ аз канори рост гузашту баъдан хост ирсоли тӯбро анҷом диҳад. Кабир Салимшоев чунон дад ба назди тӯб меояд ва дар вазъияти стандартӣ мехоҳад тӯбро ба бозӣ даронад. ирсоли тӯбро мебинем. вазъияти бисёр хатарнок аст ва чӣ гуна имконият пайдо мешавад. Чӣ зарбаи зебоеро мо шумо дар ҳамин лаҳзаҳо мебинем бо иштироки бозигарони Паншер. Фирдавс Алиназаров дар маркази таваҷҷӯҳ қарор мегирад. дӯстони гиромӣ, як бори дигар биёед бубинем. тӯбро қабул кард. аслан ӯ дифоъгар аст, аммо дар ҳамин ҳолат ки ба ҳуҷум пайваста буд хело олӣ бозӣ кард. бубинед, тӯбро қабул мекунад ва баъдан бо усули қайчӣ зарба мезанад. пешроҳи ӯро намегиранд. андаке зарба хато рафт. ҳатто дарвозабони дастаи Ҳулбук дар ҳамон ҳолат аслан чанд сония дарк накард ки чӣ ҳолате иттифоқ афтодааст. тӯба ихтиёри бозигарони дастаи Ҳулбук гузашт. паҳлавон Баҳризода ба канор пас медиҳад. Сафарали Каримов ирсоли тӯб на он қадар хуб, аммо ҳуҷум давом меёбад ва инҷо аслан чандон зарбаи хуб ҳам набуд. ҳатто мумкин ин зарба ҳам набошад дӯстони гиромӣ дар асл. бояд бубинем. Каримов аз канори рост ирсоли тӯбро анҷом медиҳад. Фирдавс Алиназаров хост ин ҳолатро бартараф кунад, аммо тӯб ба назди бозигари дастаи Ҳулбук омад ва тавре мо дидем дар ҳолати қаблӣ зарба дида шуд ки аз паҳлӯи дарвоза гузашт. дар бораи тарҳи ҷойгиршавии бозигарони дастаи Паншер болотар гуфтем ки 4-4-2 аст дар маҷмӯъ. дастаи Ҳулбук ҳам айнан ҳамин гуна тарҳи ҷойгиршавӣ дар дастаи мазкур низ тавре дида мешавад. 4-4-2 аст. паҳлавон Баҳризода бо ҳамроҳии Хайриддин Турахонов дар хати ҳамла бозӣ доранд. вайроншудани қоидаи бозӣ дар ин ҳолат ба назар мерасад ва довар корти зарди аввалинро аз ҷайби худ берун мекунад. дар муқобили Парвиз Боқӣ Охунов инҷо вайроншудани қоидаи бозӣ ба назар расид. ишора карда истоданд ки корти зардро Ҷамшед Муродов гирифт, аммо биёед мо ин ҳолатро бубинем ба пуррагӣ. на, Ҷамшед Муродов на, балки нафари дигар инҷо соҳиби корти зард мешавад. ин Вафо Ҳахоманишӣ аст, дифоъгари эрунии дастаи Ҳулбуки Восе. партофти навбатии тӯб боз ҳам натиҷа намедиҳад. Сафарали Каримов акнун ҳуҷумро зудтар хост ба роҳ монад, аммо иштибоҳ кард ҳангоми пасдиҳӣ.
Али Назаров пас ба канори рост. ва тавре мебинед Абдуфатто Худойдодзода ҳам дар навбати худ аз канор ирсоли тӯбро анҷом дода натавонист. Яктараш пеши роҳи ӯро гирифтанд. аз аут тӯб рост ба ҷаримагоҳ равон карда мешавад. тавре медонед дар ҳамин ҷиҳат таҷрибаи бениҳоят калон дорад Фирдавс Алиназаров. ин чиз дар мавсимҳои қаблӣ ҳам вақте ӯ дар ҳайати дастаи Вахш равон мекард бар аъло намудор буд ва Вахш бо ин роҳ дар ҳамон мавсимҳо вазъиятҳои хатарноки зиёдро ҳам ба вуҷуд меовард. Салим Шоев пас ба канори рост. аз ин ҷо акнун ҳамдастаи ӯ тӯбро ба марказ равон мекунад. ҳуҷум ба канори чап кӯчид. Парвиз Боқӣ Охунов ва зарбаи кунҷӣ ба фоидаи ҳамдастаҳояш ин бозигар тор карда истодааст. дар баробари он ки бо даст аз ав тӯбро хеле хуб ирсол мекунад, ҳамчунин Фирдавс Алиназаров бо пой ҳам дар вазъиятҳои стандартии муайян метавонад бисёр ирсолҳои хубу самарабахш анҷом диҳад. ин маротиб албатта на он қадар хуб буд ва дарвозабони дастаи Ҳулбуки Восе Гбеку Проспер тӯбро ба дасти худ гирифт. чеҳраҳои нав дар ҳайати дастаи Панҷшер кам нестанд дӯстони гиромӣ ва бештаре аз ин бозигароне ки ба ҳайат ҷалб шуданд, яъне чеҳраҳои нав аслан нимуҳофизатгарон ва ҳамлагарон ҳастанд. махсусан дар ҳайати аввалияи асосӣ дар ҳайати аввалияи дидори имрӯза ҳам чанде аз онҳоро дидан мумкин аст. тӯб аз майдон берун шуд. аз ҷумла Кабир Салимшоев, Абдуфатто Худойдодзода, Умар Шарипов, Хуршед Абдуллоев ва Парвиз Боқӣ Охунов дар ин қатор ҳастанд. хуб аз легионерҳо метавонем бигӯем ки ду чеҳраи нави дигар аз кишвари Ӯзбекистон ба ҳайати ин тим омаданд. вазъияти хатарнок аст. инҷо офсайд ба фикрам ба қайд гирифта мешавад. аммо мо бархурди ҳамлагарро бо дарвозабон дидем. бале офсайдро ба эътибор гирифтанд. як бори дигар рафти ин ҳуҷумро дида мебароем. бале лаҳзаи ирсоли тӯб тавре мебинед Хайриддин Турахонов дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. барои тамошои бозии имрӯза гурӯҳи муайяни мухлисон ҳам аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва ҳам аз ноҳияи Восеи вилояти Хатлон ташриф оварданд. хуб фикр мекунам вақте дастаҳо дар майдонҳои хонагии худ бозиҳоро доир мекунанд, баъдан боз ҳам мо ташрифи бештари мухлисони маҳаллӣ ҳар кадоме аз ин дастаҳоро хоҳем дид. барои мисол мавсими гузашта вақте дар лигаи якум Ҳулбук ҳунарнамоӣ мекард, хело зиёд мухлисон дар бозиҳои хонагии ин тим иштирок мекарданд. ва махсусан ҳамон бозие ки ин тим рӯхати лигаи олиро ба даст овард, онҷо ҳаводорон бениҳоят зиёд буданд. лаҳзаи ирсоли тӯб ба сӯи Кабир Салимшоев ва фурсати беҳтарине ки Фирдавс Алиназаров дошт.
асан вазъияти хатарноктарине ки дар бозии имрӯза дида шуд. ва ин бошад имконияти беҳтарини дастаи ҳулбук аст ки такроран метавонед бубинед. зарба иҷро шуда аз сӯи ҷаъфар исмоилов хато рафт. мубориза дар маркази майдон ту ба ихтиёри бозигарони Панчер гузашт ва онҳо тавассути канори рост ҳоло боз ба ҳуҷум мегузаранд. Абдуфатто Худоидодзода пасиҳо инҷо ба ҳамдастааш имкони зарбазанӣ пайдо нашуд ва аз Парвиз Воқӣ Охунов тӯбро гирифтанд. ҳолати вайрон шудани қоидаи бозиро метавонед бубинед. Абдуфатто Худоидодзода бар муқобили Масрур Қиёмиддинов қоидаи бозиро вайрон кард. ду дифогари марказии дастаи Панчер дар ҷараёни рақобати имрӯза ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамоҳангии хубе доштанд дар лаҳзаҳои қаблӣ ва айнан ҳамин чизро дар бораи дифогарони марказии дастаи ҳулбук ҳам гуфта метавонем. То ҳамин лаҳза ду дифогари марказии дастаи ноҳияи восе Вафо Ҳахоманишӣ ва Алишер Холмуродов ки дорои қаду қомати баланд ҳастанд дар лаҳзаҳои дар корӣ кӯшиш карда истоданд то партофтои ҳарифро сари вақт бартараф кунанд. инҷо акнун ирсоли тӯб ба канори рост Абдуфатто Худоидодзода ва ин партофт намегузарад. Гбеку Проспер тавре дидед тӯбро ба даст овард дар ҳолати қаблӣ. чизе нест мегӯяд довар. Кабир Салимшоев пасиҳо ва ин ҳуҷум ҳам натиҷа надод. Сафарали Каримов Алишер Салимов ирсоли тӯбро анҷом медиҳад, аммо тавре мебинед дарвозабон хеле хуб аз мавқеаш пеш баромада ҳуҷуми навбатиро боз ҳам бартараф кард. суратафзои навбати Абдуфатто Худоидодзода аз канори рост. тӯб дар майдон боқӣ монд ва онро бозигарони дастаи ҳулбуки восе соҳиб шуданд. дар маркази майдон бошад бозигарони Панчер иртиботро байни футболбозони ҳариф қатъ карданд. акнун худи онҳо кӯшиш мекунанд то ҳамла роҳандозӣ кунанд. Умарҷон Шарипов
як қисми зиёди бозигарони дастаи панчер нафароне ҳастанд ки қаблан дар ҳайати дастаи вахш як муддат дастаи хатлон ҳам ном дошт намояндаи шаҳри бухтар дар лигаи олӣ ҳунарнамоӣ мекарданд ва таҷрибаи ғанӣ ҳам доранд дар ин замина. боз як ирсоли дигар ва вазъияти хатарнок аст. Чӣ гуна ба ҳуҷум мегузарад дар ҳамин лаҳзаҳо Парвиз Боқиохунов ва ирсоли ҳамдастааш ҳам бисёр хуб буд аз канори рост. Абдуфаттоҳ Худойдодзода тавре дидед аз канори рост партофти тӯбро анҷом дод. ҳолати қаблӣ ки вайроштани қоидаи бозӣ аст Кабир Салимшоев зидди Масрур Қиёмиддинов буд метавонед бубинед. ва ин ҳам ҳамон саҳнаи такрории ҳолати дигари хатарнок бо иштироки бозигарони дастаи панчер аст ки Парвиз Боқиохунов бубинед аз чунин ҳолати мушкил бо сар зарба мезанад ва зарбаи задаи ӯро дарвозабон Квеку Проспер бартараф кард. андаке ҳаракати дағал дошт дар ҳолати қаблии Парвиз Боқиохунов метавонист ба бозигари ҳариф осеб расонад. ирсоли диаганалӣ бисёр хуб ба канори рост ва тавре мебинед пеши роҳи ҳамлаи навбатии панчерро капитани дастаи Ҳулбуки Восе Алишо Худойқулов гирифт. ирсоли тӯбро дидем, боз ҳам аз аввал бубинед тӯб рост ба дохили ҷаримагоҳ равон карда мешавад. Кабир Салимшоев фурсати навбатӣ инҷо ва дарвозабон пешдастӣ мекунад. акнун ҳуҷуми бозигарони дастаи Ҳулбукро мебинем. На дар нима роҳ метавонем бигӯем ки ҳамлаи онҳо қатъ шуд. Умар Шарипов пас ба Хуршед Абдуллоев, акнун паси навбатӣ ба маркази майдон. Дориан Гангунтенгу легионере ки мавсими гузашта ҳам дар ҳайати дастаи панчер буд дар маркази майдон имрӯз бозӣ дорад. як бор дигар метавонед бубинед лаҳзаи бархурди навбатиро. ин дафъа акнун бар муқобили Алишер Салимов қоидаи бозӣ вайрон шуд. Сафарали Каримов ва ирсоли бисёр хатарноки ӯ дар ин ҳолат вазъият ҳоло ба пуррагӣ бартараф нашудааст. як зарбаи дигарро мебинем ва пайдар ҳам кӯшишҳои бозигарони дастаи Ҳулбук барои иҷрои зарбасӯи дарвозаи ҳариф натиҷа намедиҳад. махсусан зарбаи охир тавассути садгузорӣ бартараф шуд. Сафарали Каримов аслан метавонад дар нақши дифогари канорӣ ҳам бозӣ кунад ки бештари вақт қаблан маҳз дар ҳамин мавқеъ ҳунарнамоӣ мекард, вале дар рафти бозии имрӯза мо ӯро бештар дар марказ дида истодаем. баъзан вақт ба канори рости хати ним ҳофиза ҳам меояд, аммо зиёдтар дар маркази ним ҳофиза ин футболбози пуртаҷриба ҳунарнамоӣ дорад.
дориан зери фишор қарор мегирад ин футболбоз ва қоидаи бозиро вайрон мекунад. Бале тӯбро аз даст дод ва баъдан қоидаи бозиро вайрон кард. дар ин ҳолат албатта хеле хуб диданатон мумкин аст ки вақте вазъиятро бой дод, яъне тӯбро ба ихтиёри ҳариф вогузор кард, бо ду даст аз миёни ӯ дошта ӯро ба замин афтон, маълум буд ки ҳадафи ӯ мушаххас аст дар ҳамон лаҳза, яъне мехоҳад пеширои ҳамлаи ҳарифро бигирад ва бо қоида вайронкунӣ ҳам бошад, ба ҳар қимате набошад пеширои ҳамларо бигирад. Аммо тавре онро кард ки довар ҳатто баргаи зард ҳам ба ӯ нишон надод. вазъияти стандартӣ шояд ин маротиб зарбарост сӯи дарвоза иҷро мешавад. на ба ҳар ҳол ирсоли тӯбро мебинем ва дарвозабон аз мавқеи худ сари вақт берун мебарад. Питер Саркодие ирсоли мавзуни тӯб ба сӯи Масрур Қиёмиддинов дар ҳамон ҳолат ба дохили ҷаримагоҳ. Инҷо бисёр зебо бозӣ карда истодааст Умар Шарипов. боз як ирсоли дигарро мебинем. бо чунин партофтҳо ба футболбозони дастаи ҳулбук ҳоло муяссар нашуда истодааст ки имконияте ба миён оранд. партофти бисёр хуб аз сӯи ҷамшед муродов ба канори чап буд ва тавре мебинед инҷо ҳам дастааш тӯбро қабул карда наметавонад. бисёр зебо инҷо бо ҳаракатҳои паҳлавон баҳризода ба назар расид ва Сафарали Каримов бошад имкон пайдо накард ки ҳамларо давом диҳад. ҷамшед муродов ва Хайриддин Турахонов инҷо аз як дифоъгар мегузарад, аммо баъдан дар қабули қарор ва зудтар гӯем ба нуқтаи ниҳоӣ расонидани ҳуҷум андаке таъхир кард. футболи муосир дӯстони гиромӣ фикрронии зуд ва қабули қарори саривақтиро талаб мекунад аз футболбозон. ин чиз бениҳоят муҳим аст. дар арсаи байналмилалӣ махсусан на танҳо сонияҳо, балки дар баъзе аз ҳолатҳо ҳатто то сонияҳо нақш мебозанд. Каримов партофти ба хатти ҳамла, аммо дифоъгари дастаи Паншер ин ҳолатро бартараф карда истодааст. албатта ҳамдастояшам ба ӯ кӯмак карданд. Дориан ирсоли тӯбро мебинем. бисёр партофти хуб аст, афсайд набуд. ҳуҷумро давом додан мумкин ва ирсоли баъдӣ бошад чандон хуб нест. партофти диагоналӣ бисёр олӣ ба канори рост ба самти Абдуфаттоҳ Худоидодзода иҷро шуд, аммо тавре дидед
абдуфатоҳ баъдан натавонист бехато ба дасташ тӯбро равон кунад. паҳлавон баҳризода гузариши ӯро мебинем. шояд аз дур худаш зарба мезанад, бале, аммо садгузории Дориан ҳам сари вақтӣ буд. хуршед абдуллоев, Дориан, Кабир Салимшоев, ҷо боз футболбозони канори чапи дастаи Панҷшер ҳаракат карда истоданд ки ҳуҷумро давом диҳанд, аммо талошҳои навбатии Хуршед Абдуллоев боз ҳам натиҷа наметиҳад. ва каме нофаҳмӣ байни бозигарони дастаи Панҷшер ба миён омад. Кабир Салимшоев партофти ту ба канори чап. Хуршед Абдуллоев гузариши ӯро мебинем. Зарбаи ӯ аммо бартараф шуд. тӯбро хуб нигоҳ медоранд бозигарони дастаи Панҷшер, аммо дар баъзе аз мавридҳое ки боз дақиқтар ҳаракат кардану ҳуҷумро густариш бахшидан лозим аст, онҳо каме таъхир мекунанд. фурсат барои дастаи ҳариф пайдо мешавад ва пеши роҳи ин ҳуҷуму ин зарба гирифта шуд. хело имконияти хуб буд барои Хайриддин Турахонов дар ҳолати қаблӣ. ва Давлатбек Саидаминов дифоъгари дастаи Панҷшер пешрои ҳамон ҳамларо гирифт. инҷо аз канори рост партофти тирбори тӯбро мебинем. тӯб аз ҳама гузашт. дар ҷаримагоҳ буданд бозигарони дастаи Панҷшер ки талош карданд то ин ки ба тӯб бирасанд, аммо комёб нашуданд. Ҷамшед Муродов, паси ӯ ба Масрур Қиёмиддинов. Сафарали Каримов. идомаи ҳуҷумро мебинем ва шонс дода намешавад ба Сафарали Каримов. боз як ҳуҷуми дигар мумкин аст бо иштироки бозигарони дастаи Ҳулбук инҷо ба миён ояд. ва аз масофаи дур инҷо зарба иҷро шуда хатову ноаниқ буд. дарҳол узр мепурсад аз ҳамдастаояш Ҷамшед Муродов. равшан азизов партофти ӯ ба хатти ҳамла буд, аммо имкон нашуд ба ҳамдастояш то ин ки барои ту мубориза барад. ва партофти дурударози бозигарони Ҳулбук ҳам инҷо тавре мебинед натиҷа наметиҳад.
Парвиз Боқиохунов ирсоли навбатии тӯб аз сӯи ба канори рост. Абдуфаттоҳ тӯбро нигоҳ медорад ва бархурди ду бозигар. довар бошад, ишора мекунад ки қоидаи бозӣ вайрон шуд. Абдуфаттоҳ ишора дорад ки аслан ӯ қоидаи бозиро вайрон накард дар ҳамон ҳолат. як бори дигар мебинем. хуб, медонед бархурд бо пояш дошт ба дасти Алишо Худойқулов ки капитани дастаи Ҳулбук аст. берун аз майдон кӯмаки тиббӣ расонидан ба Алишо Худойқулов. ба майдон баргашт бозӣ мазкур. ва дақиқаи охирини вақти асосӣ дар қисми якум ҳоло дӯстони гиромӣ ҷараён дорад. вақт чандон зиёд талаф наёфт дар рафти бозӣ имрӯза. инҷо ҳангоми баромадан аз мавқеи худ хато мекунад дарвозабон Питер Саркодиев ва имкон буд ки футболбозони дастаи Ҳулбук комёб шаванд. як бори дигар биёед бубинем. Ҷаъфар Исмоилов ирсоли тӯбро анҷом медиҳад ва шонс барои Сафаралӣ Каримов пайдо шуд. тавре гуфтем вақт бениҳоят кам талаф ёфт дӯстони гиромӣ дар қисми якум. ду мавриде ки табибон барои расонидани кӯмаки тиббӣ воридӣ майдон шуданд, онҳоро ба эътибор гирифта 2 дақиқа вақт илова мекунад довар ба нимаи аввал. Салим Шоев ирсоли тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ равон кард ба самте ки кушода мешуд Абдуфаттоҳ Худойдодзода. мас ӯ ин ҳуҷумро аз канори рост роҳандозӣ намуд, аммо тавре дидед натиҷа ҳосил нашуд. ва зери фишор қарор гирифтанд бозигарони дастаи Ҳулбук. тӯбро аз даст доданд. инҷо бошад Ҷамшед Муродов қоидаи бозиро вайрон мекунад. аз вазъияти стандартии мазкур ба фикрам тасмим мегиранд бозигарони Панҷшер зарбаро рост сӯи дарвозаи ҳариф равон кунанд. 2 нафар ҳоло омодагӣ дида истоданд барои иҷрои зарба. Фирдавс Алиназаров ва ҳамчунин Умарҷон Шарипов. Фирдавс зарба мезанад. зарбаи ӯ рост буд, аммо тавре дидед инҷо натиҷае ҳосил намешавад. бо ҳамин тамом дӯстони гиромӣ, нимаи аввали рақобат байни дастаҳои Панҷшер ва Ҳулбук хотима ёфт. бозӣ бисёр хуб, рақобати пуршиддат, аммо ҳоло мо шоҳиди гол нашудем. дастаҳо ба танаффус мебаранд. мо низ каме истироҳат мекунем, баъдан бармегардем.
бинандагони гиромӣ ва мухлисони арҷманд, мо бармегардем ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе. Инҷо дар доираи рақобатҳои даври якуми лигаи олӣ дар мавсими 2025 бо иштироки дастаҳои Панҷшери Ҷалолиддини Балхӣ ва Ҳулбуки ноҳияи Восе бозӣ сурат гирифта истодааст. Нимаи якум ҷамъбаст шуд 0-0 ва инак қисми дуюм оғоз гардид. хуб, дар ҳайати ҳар даста тағйирот нест. бо ҳамон гурӯҳи футболбозоне ки аз аввал бозӣ карданд, ҳоло рақобатро давом медиҳанд. Дориан қоидаи бозиро вайрон мекунад. хуб, биёед ҳайатҳои ҳар дастаро як бор дигар ба шумо хотиррасон кунам. аввал шурӯъ мекунем ин дафъа аз дастаи меҳмон, аз дастаи Ҳулбуки Восе. дар хати дарвоза рақами 1 Беку Проспер, бозигароне ки дар мавқеъҳои дигар ҳастанд. дифоъгарон рақами 71 Алишо Худойқулов, рақами 6 Вафо Ҳахоманишӣ, рақами 3 Алишер Холмуродов, рақами 18 Алишер Салимов, нимуҳофизатгарон рақами 88 Ҷафар Исмоилов, рақами 7 Ҷамшед Муродов, рақами 10 Масрур Қиёмиддинов, рақами 62 Сафаралӣ Каримов, ҳамлагарон рақами 55 Паҳлавон Баҳризода ва рақами 11 Хайриддин Турахонов ҳастанд. сармураббии даста Ҷалолиддин Маҷидов. ирсоли тӯбро мебинем, аммо на он қадар партофти хуб буд аз сӯи Сафаралӣ Каримов дар ҳолати қаблӣ. мубориза давом дорад ва бубинед ки дар ин ҳолат вақте Хайриддин Турахонов суръатафзоӣ кард, дифоъгари дастаи Панҷшер ҳам зуд пай бурд ки ҳариф метавонад аз ӯ пеш гузарад. аз ин хотир Фирдавс Алиназаров тӯбро аз майдон берун кард. Ҳасан Фирдавс дар ҳамон ҳолат интизори он буд ки дарвозабон пешдастӣ карда ҳолатро бартараф хоҳад кард. тӯ ба ихтиёри футболбозони дастаи Панҷшер гузашт. Абдуфатто Худойдодзода аз канори рост идомаи ҳаракатҳои ӯро мебинем. яфтад, вале довар ишора мекунад чизе нест. хуб, ҳайати дастаи мазкурро ҳам барои шумо гуфта мегузарам. дӯстони гиромӣ, дар хати дарвозаи дастаи Панҷшер Питер Саркодие бозӣ мекунад. футболбозони хати дифоъ иборат аз Давлатбек Саидаминов, рақами 88 рақами 17 капитани даста Равшан Азизов, рақами 19 Фирдавс Алиназаров ва рақами 13 Қурбонбой Шералиев. офсайд. инҷо довари канори хело барвақт вуҷуд доштани ҳолати нобозиро ба эътибор гирифт. хуб, ним муҳофизатгарон рақами 20 Дориан Нгангу Нутенгу, рақами 7 Кабир Салимшоев, рақами 9 Абдуфатто Худойдодзода, рақами 63 Умарҷон Шарипов. ҳамлагарон рақами 77 Хуршед Абдуллоев ва рақами 22 Парвиз Боқӣ Охунов. сармураббии даста Бахтиёр Ҳакимов аст. аммо ба истиёди мураббиёни дастаи мазкур, мураббиёни бо таҷриба Вали Эгамбердиев ва Буир Эгамбердиев ҳам шомил ҳастанд. ҷои таъкид аст ки мавсими гузашта аз Буир Эгамбердиев сармураббии дастаи мазкур. мавсим
баҳси ёвар дар суди мураббиёни бахтиёр ҳакимов кор мекунад боир эгамбердиев. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. корти зард ба Сафарали Каримов. тавре мебинед ба Қурбонбой Шералиев бархурд ба дифоъгари канори дастаи Панҷшер ва Сафарали Каримов корти зард мегирад. ирсоли тӯбро мебинем. Салим Шоев партофти тӯбро анҷом дод. мубориза давом дорад. хуб тӯб дар майдон боқӣ монд. онҳое ки нимаи якумро тамошо карда натавонистанд, дӯстони гиромӣ, ман мухтасар мехостам дар бораи он гуфта гузарам. нимаи якум бо бартарии куллӣ ҳеҷ кадоме аз ҷонибҳо сипарӣ нашуд, вале ду имконияти хуби голзаниро футболбозои дастаи Панҷшер ба миён оварданд. аввал зарбае ки Фирдавс Алиназаров зад ва дуюм зарбае ки Парвиз Боқӣ Охунов иҷро кард. зарбаи Парвиз Боқӣ Охунов рост сӯи дарвоза буд, аммо дарвозабон баргардон. зарбаи Фирдавс Алиназаров бисёр хатарнок буд, аз паҳлӯи дарвоза гузашт. агар рост сӯи дарвоза мерафт, аз эҳтимол дур набуд ки мо ҳам шоҳиди голи зебо шавем ва ҳам ҳисоб дар оғози рақобат кушода шавад. ва инак корти зард ба футболбози дастаи Панҷшер нишон дода мешавад. довар ҳоло ба назди худ даъват карда истодааст Равшан Азизовро барои дағалгуфторӣ, барои ба забон овардани суханҳои қабеҳ. ҳоло довар ба фикрам ҳатман огоҳӣ медиҳад ба Равшан Азизов ва баъдан дафъаи дигар ҳангоми такрор шудан аз эҳтимол дур нест ки ҷазо ҳам диҳад. хуб, ҳолате ки Равшан Азизов қоидаи бозиро вайрон кард, худатон дида истодаед. ана ҳамин ҷо корти зард мегирад. ҷамшед Муродов дар назди тӯб. бо иштироки бозигарони ҳулбук ҳам вазъиятҳои хатарнок ба миён омад, аммо зарба иҷро кардаи Исмоилов дифоъгари канорӣ хато рафт ва боз дусе фурсат барои Паҳлавон Баҳризодаву Хайриддин Турахонов ҳам ба вуҷуд омад, аммо дар аксари вақт зарбаҳои задаи онҳо тавассути садгузорӣ аз ҷониби дифоъгарони дастаи ҳариф бартараф карда шуд. як лаҳзаи баҳснокро коргардон барои мову шумо пешниҳод кардан аз ҳолати қаблие ки ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ буд, аммо гурӯҳи доварон ба он таваҷҷӯҳ надоштанд. хело хуб, ҷамшед Муродов аз ҳариф тӯбро гирифт. Кабир Салим Шоев пас ба канори чап. идомаи ҳамларо мебинем аз масофаи дур. акнун як зарбаи дигар ва он ҳам бенатиҷа.
دوستان گرامی، موسم نوی رقابت‌ها در لیگ عالی فوتبال کشور روزی 7 مارس آغاز شد. و طور ما شاهد شدیم در بازی که شده شوی موسم کلوب مرکزی ورزش ارتش مقابل حاصلات رقابت کرد و 2-1 توانست ظفر یابد. بعد بازی مرکزی دور با اشتراک استقلال و خوجند بود. 1-0 استقلال غلبه کرد. وقش در برابر اسخط 3-1 پیروزی به دست آورد و دیداری دو دسته سرمخلص‌ترین فوتبال کشور روشن کلوب و استرافشان مساوی 1-1 جنبش شد. 4 بازی الکی خاتمه یافتند. 2 بازی دیگر امروز صورت میگیرند. یکی از اونها الکی جریان دارد. پنجشیر و هولبوک و بعدا طور گفتیم برقچی با رگرتدس رقابت خواهند کرد. ساعت 18 با وقت دوشنبه در همین میدان. بازی دوری دوم از 14 مارس تا 16 مارس ادامه می‌یابد. هر روز 2 بازیگی با اشتراک دسته‌ها صورت میگیرد. و با همین رقابت‌های دوری دوم وقت جنبش می شود. روزهای فیفا شروع می شوند. از 17 تا 25 مارس روزهای فیفا ادامه می یابد. در جریان آن تیم ملی تاجیکستان 2 بازی دایر میکند. یکی بازی رفیقانه با بلاروس روزی 20 مارس و دیگر بازی مرحله انتخابی دوری یکم در گروه ا در بحر راه یافتن به جام آسیا 2027. حریف ما آنجا دسته تیموری شرقی است. بعد از بازی‌هایی که با اشتراک تیم ملی کشور می‌شود، رقابت‌ها در لیگ عالی از 28 مارس ادامه می‌یابد. یعنی دوره سوم شروع می‌شود. 28 29 مارس بازی‌های دوره سوم باید برگزار شود. در ماه مارس هر کدام از دسته‌های لیگ عالی به این ترتیب 3 بازیگی دایر می‌کنند. حالت بحثناک مذکور رو یک بار دیگر ببینیم. قاعده ویرانکنی از سوی بازیگری دسته هولبوک اینجا به اعتبار گرفته شد. کاپیتان این دسته دفاعگری کنوری علیشا خدایقولوف قاعده بازی رو ویران کرد. طور می‌بینید در هفته بازی امروزه زود توپ از اختیار یک دسته به اختیار دسته دیگر گذاشته ایستاده است. خیریدین تورخانوف ارسال نوبتی توپ از سوی او به کنار چپ. از اینجا باز یک پرتافت دیگر و دفاعگری پنچر از او برطرف کردن این حالت برآمد. کبیر سلیم شویف، پرویز باقی آخونوف هم دستش شده می شود. پس به کنار چپ خورشید عبداللهیف
شاید باز هم کوشش میکنن از دور ضربه بزنند. نه پاس داد ولی عمرجان شریفوف اکنون ضربه میزند. اکثری ضربه هایی که هستند از سوی فوتبالبازان نه تنها در این بازی بلکه در رقابت های دیگر لیگ عالی هم دیده می شود خیلی ناانیق و خیلی دور از هدف هستند. دوستان گرامی اینجا وضعیت خطرناک است، فرصتی بهترین اما در آخر آمده. ببینید چه امکانیت رو بازیگرانی دسته پنجشیر مخصوصا دفاعگران برطرف کردند. حالا میتوانید ببینید جعفر اسماعیلوف ارسال توپ رو انجام داد و بازیگر با تجربه سفرعلی کریموف توپ رو صاحب شد، ورود جریمه‌گاه گردید. انتظار بود که ضربه آخرین رو زده میتواند، اما روشن عزیزов پیش راهی او را گرفت. برخورد دو فوتبالباز پرتجربه، دو نفره که سالیان زیاد در لیگ عالی بازی میکنن، به سود دفاعگری دسته پنجشیر خاتمه یافت در همان لحظه. خب داور به نزد خود دعوت کرده ایستاده است. اون فوتبالبازانی که کمی نزاع و مناقشه داشتن بین هم و بعد از صحبت کوتاه این بازیگران باز جایهای خود را میگیرند. اجازه داده شد استادی مربیانی دسته هولبوکی واسرم این لحظه ها ما و شما دیده ایستاده بودیم. دوستان گرامی پرتافتی توپ صورت گرفت بعد از مبارزه های زیاد در جریمه‌گاه و حالا آفساید به قید گرفته میشه. بازیگری دسته هولبوک در حالت قبلی کمی آسیب گرفت. به تکراری همین حالت رو ببینیم. برای فوتبالبازی که برای توپ تلاش میکرد آفساید نبود، اما برای سفرعلی کریموف آفساید وجود داشت. لیک در این حالت طوری میبینید سفرعلی به سمت توپ حرکت نمیکند، خیریدی باشد دیرتر برای به دست آوردن توپ مبارزه را سر کرد. خب حالا از فوتبالبازان دسته پنجشیر خواهش میکند داور که کمی بیستند، از حجره ویدیو داوران حالت رو تفتیش کرده برآمدند و یگان قاعده ویرانکنی به نظر نرسید. گزارشی خوب از سوی کبیر سلیم شویف و بعدم پاسیو عبدالفتاح اکنون به کنار دیگر آمده است. خب چی اشاره می شود؟ ضربه کنجی داوری کناری اشاره بر آن داشت که توپ از بازیگری دسته هولبوک از میدان بیرون شده است. ارسال توپ رو میبینیم اینجا علیشاه خدایپولوف پیش دستی کرد و توپ رو از جریمه‌گاه بیرون نمود. بیشتری از پرتافت‌هایی که از وضعیت‌های استانداردی هستند با اشتراک بازیگران پنجشیر
натиҷа бахш нест. яъне ба ин маъно ки аксари ирсолҳоро футболбозони олмон балки бозигарони ҳариф ба даст меоранд ва сардовари рақобати имрӯза Абдулло Давлатов боз як қоида вайронкунии дигарро ба эътибор мегирад. ба ҳуҷум гузаштани бозигарони дастаи Ҳулбукро ҳоло мебинем. ирсоли тӯб каме баланд ва тамом. тӯб аз майдон берун шуд. алишер холмуродов пас ба Вафо Ҳахоманишӣ. Сафарали Каримов боз ба қафо тӯбро бармегардонад ва бозигарони Ҳулбук ҳоло тӯбро зери контроли худ гирифтанд. хуб дӯстони гиромӣ, дастаҳои мазкур дар даври дуюм бо кӣ рӯбарӯ мешаванд? шояд ҳамин гуна савол дар зеҳни шумо пайдо шуда бошад. Ҳулбук дар даври дуюм ба ҳайси мизбон Истарафшанро бояд қабул кунад рӯзи 15 март ва дастаи Панҷшер бо клуби марказии варзиши Артиш 16 март бозӣ мекунад. қоидаи бозӣ вайрон шуд. یک بار دیگر ببینیم. زیدی خورشید عبداللویف طور اشاره می شود. در حالت قبلی قاعده بازی ویران شد و با سلیموف کارت زرد نشان دادند. در نیمه یکم دو سه حالت بود که او قاعده بازی رو ویران کرد. چندان دقل نبودن. فکر میکنم حالت مذکور هم اونقدر دقل نبود، اما برای اعتراض‌هایی که به داور داشت با فوتبالبازی مذکور عبدالله دولتов کارت زرد نشان داد. زیرا بعد از همون قاعده ویرانکنی بحث مناظره‌های این فوتبالباز با داور به نظر رسید. کبیر سلیم شویف در گذشته عضو دسته منتخب نورسانی جوانان کشور بود. موسم گذشته را ابتدا در هیئت دسته استقلال شروع کرد، بعداً رفزانه گزارش تابستانه از هیئت استقلال رفت. کبیر سلیم شویف Masur zadi inayşe. Alişer Vafo. Moda. Hacı. После назад бубнет чигуна туп хело дуру дароз равон карда мешавад. Фирдавсали Назаров дар ҳамин гуна мавридҳо маҳорати махсуси худро бори дигар нишон медиҳад. Дориан паси ӯ ба Умар Шарипов буд, аммо партофти Шарипов ба канори рост чандон хуб нашуд. Андаке бо сураттар партофти тӯбро дидем ки Абдуфатто Худойдӯстзода ба тӯб нарасид. нахустин тағйирот дар бозии имрӯза дӯстони гиромӣ дар ҳайати дастаи Панҷшер акнун тавре мо шумо мебинем футболбоз иваз мешавад ва ба ҷои Хуршед Абдуллоев ки бо рақами 77 бозӣ мекард, Рустам Кучкаров рақами 70 вориди майдон шуда истодааст. мавсими ҷорӣ тартиби баргузории рақобатҳо дар Лигаи Олӣ тақрибан мисли мавсими гузашта боқӣ монд, яъне дастаҳо дар ду марҳила
байни ҳам талош мекунанд. Легионерҳо ҳам 7 нафар иҷозат ҳаст ки дар ҳайати асосӣ ба майдон бароянд. вале дар тартиби баргузории мусобиқаи ҷоми кишвар андаке тағйирот акнун дида мешавад. ҳамаи бозиҳо аз як рақобат иборат хоҳанд буд, яъне бозии рафту баргашт нест дар доираи ҷоми тоҷикистон дар ин мавсим. Bro. Hey, FIFA, hey. Yak. Фирдавс Алиназаров ва ин дафъа акнун босам артофтиу ҳолатеро ба миён меорад ки мубориза ҷиддитар мешавад дар дохили ҷаримагоҳ, вале бо вуҷуди ин натиҷае ҳосил нашуд. хуб тавре мо дидем баъд аз осеб гирифтан дифоъгари марказии дастаи ҳулбук Алишер Холмуродов берун аз майдон қарор дорад ва мумкин аст акнун ӯро иваз кунанд. вобаста ба қоида вайронкунии охир бошад. ҳоло довар нисбати бозигари дастаи панҷшер ягон огоҳӣ надодааст. хуб, Алишер Холмуродов дӯстони гиромӣ дифоъгари марказӣ аз майдон гирифта шуд ва ба ҷои ӯ ба майдон баромад рақами 15 Бамаягона Франклин. ҳамин гуна аст номунасаби футболбози мазкур. ва шонси навбатӣ пайдо мешавад. инҷо боз бархурди 3 нафарро мо шумо мебинем. довар бошад ишора дорад ки ҳеҷ чиз нест. бози давом ёфтанашро ӯ қайд карда истодааст. ҳамчунин зуд бозигари дастаи ҳулбук партофти навбатии тӯбро ба хати ҳамла анҷом медиҳанд. фишори футболбозони ҳулбукро мебинем. аз нав онҳо талош карда истоданд баҳри пайдо кардани имконият, аммо комёб нашуданд. бозии имрӯза он қадар вазъиятҳои зиёди хатарнок надорад, махсусан дар қисми дуюм тақрибан мо надидем. дар нимаи аввал ҳамон ду ҳолати хуби бозигарони панҷшерро ишора кардем, вале рақобат ҳаст. тавре дида мешавад шиддатнокии бозӣ ҳам дар як сатҳи муайян ҳаст. дастаҳое ки тақрибан дар як сатҳ байни ҳам ҳастанд имрӯз бозӣ карда истоданд ва табиист дар ин гуна рақобат баробарӣ дида мешавад. хуб, ин ишораҳое ки Сафаралӣ Каримов дорад мехоҳад ба довар фаҳмонад ки чӣ гуна зидди ӯ қоидаи бозӣ дар дохили ҷаримагоҳ вайрон шуд. ҳоло Сафаралӣ Каримов бо ёрии довар аз ҷои худ бармехезад, аммо дӯстони гиромӣ вобаста ба ҳамон ҳолати баҳсноки қаблӣ мо имкон дорем саҳнаи такрориро бубинем. Сафаралӣ Каримов инҷо бубинед барои тӯб талош мекунад. хуб, бо дасти худ, албатта Равшан Азизов инҷо дасти худро ба китфи ӯ гузошта баландтар ҷаҳид ва хост ҳолатро бартараф кунад. дарвозабон ҳам дахолат кард, аммо қоида вайронкуние ба эътибор гирифта нашуд. хуб, ба фикрам инҷо довар ишора мекунад ки рафта варро мебинад. бале, ҳатман варро рафта мебинад вобаста ба ҳолати қаблӣ Абдулло Давлатов. ва барои мо шумо ҳам дӯстони гиромӣ ҳолатро пешниҳод мекунанд. як бори дигар таваҷҷӯҳ кунед.
ан ҳаминҷо дифоъгар дасти худро мегузорад, баъдан дарвозабон ҳам меояду ба Сафаралӣ Каримов бармехӯрад. аввал ҳаракатҳои дифоъгар ва баъдан ҳаракатҳои дарвозабонро ба эътибор гирифтан лозим аст. ба тӯб наздиктар Сафаралӣ Каримов аст, ӯ мехоҳад бо сар зарба занад ва тавре мебинед инҷо дифоъгари канории дастаи Панҷшер Қурбонбой Шералиев аввал ба ӯ бархӯрд, баъдан дарвозабон. зиёдтар аз ҳаракатҳои дарвозабон ба фикрам ба ҳаракатҳое ки дифоъгар дошт таваҷҷӯҳ кардан лозим аст дар ин ҳолат, ба он хотир ки аввал дифоъгар ба тӯб расидааст, дасти худро ба киф монда ҳолатро хост бартараф кунад. хуб, довар қарор мебаронад ва пеналти мегузорад дӯстони гиромӣ, вобаста ба ҳолате ки мову шумо дидем. андаке миёни бозигарони дастаи Ҳулбук барои он ки пеналтиро иҷро мекунад як суҳбат ё муколамае дида шуд. дӯстони гиромӣ, дар ин лаҳзае ки мо шумо ба ҷаримагоҳ таваҷҷӯҳ дорем ва ба дарвозабон корти зард нишон медиҳад. дар ҳамин ҳолат довар Питер Саркодие корти зард гирифта истодааст. аммо ман такрор мекунам, аз дарвозабон дида амалҳои дифоъгарро инҷо бо диққат аҳамият додан лозим, чунки масъул буд ки бо дасти худро дактараш ба китфи ҳариф гузошта аввалин шуда ба тӯб расид ва масъул аввал ба Сафаралӣ Каримов бархӯрд, баъдан дарвозабон ҳам албатта ба ӯ омада бархӯрда буд. хуб, талаб карда истодааст аз дарвозабон ки дар мавқеи худ биистад ва ҳамчунин аз футболбозони дастаи Панҷшер ҳам довар талаб кард ки берун аз ҷаримагоҳ бошанд. хуб, дӯстони гиромӣ, барои иҷрои зарбаи пеналти омода мешавад Хайриддин Турахонов. зарбаи ӯ ва бе ягон шонс барои дарвозабони ҳариф. ҳисоб кушода шуд дӯстони арҷманд ва дастаи Ҳулбук дар ҳисоб ба пеш мебарояд. Хайриддин Турахонов голи нахустини дастаи Ҳулбукро баъд аз солиёни зиёде ки ин тим дар лигаи олӣ набуд ба ҳадаф мерасонад ва дастаи ноҳияи восеро дар ҳисоб дар бозии имрӯза ба пеш мебарорад. арзи эҳтиром ба мухлисон ва гӯем ҳамчунин як ишораҳои монанд ба афсарон ҷониби шояд наздикону пайвандонаш ҳам дошт футболбози мазкур. як бори дигар саҳнаи иҷрои пеналтиро метавонед бубинед. бозӣ акнун дӯстони гиромӣ аз сар гирифта шуда аз маркази майдон. футболбозони дастаи Панҷшер тӯбро ба бозӣ дароварданд. барои наҷот додани натиҷаи бозии имрӯза барои Панҷшер каме дигар вақт ҳаст. ва ён ки метавонем бигӯем баръакс барои беҳтар кардани натиҷа барои дастаи Ҳулбук бозам ҳоло имконият боқӣ мемонад. қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале, зидди Фирдавс Алиназаров инҷо акнун тавре мо шумо мебинем. Хайриддин Турахонов қоидаи бозиро вайрон мекунад ва дар ин байн боз тавре дида шуд
Масрур Қиёмиддинов каме норӯзигӣ дошта аз қарори довар ки дарҳол довари марказ ҳам вобаста ба ин ҳолат бо ӯ суҳбате дошт. тавре медонед аз мавсими нав сар карда дар қонуни қоидаҳои умумии футбол боз ду тағйироти дигар ворид карда мешавад. яке вобаста ба он аст ки дарвозабон агар дар муддати 8 сония тӯбро ба бозӣ набарорад пас зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи ҳариф таъин мегардад ва дигаре вобаста ба он ки аз ин ба баъд танҳо капитанҳо ё сарвонҳои дастаҳо метавонанд бо довар суҳбат кунанд, бо ӯ вобаста ба ҳолатҳои баҳснок албатта гуфтугӯ намоянд. ин тағйиротҳо акнун аз мавсими нави футболӣ аз мавсими 2025-26 рӯи даст гирифта мешавад дар таҷрибаи ҷаҳонӣ ва мумкин аст дар лигаи олии мо ва умуман футболи касбии мо аз мавсими 2026. инҷо фишори футболбозони дастаи Ҳулбукро мебинем. тӯбро соҳиб шудан, вазъияти хатарнок аст ва бубинед чӣ гуна зери фишори ҳариф футболбозони дастаи Панҷшер дасту по хӯрда мешаванду махсусан дарвозабони ин даста тӯбро аз даст медиҳад. ан ҳаминҷо аввал хост ба канортар равад ва баъдан тавре мебинед тӯбро ба самти Ҷаъфар Исмоилов зад. Питер Саркодие Парвиз Боқиёхунов шонсиу ва зарбаи бисёр хатарноки ин футболбоз. бубинед чӣ гуна танҳо гузоштанд ӯро. эътирози дарвозабон Гбеку Проспер беҳуда нест ва тавре мо мебинем Парвиз Боқиёхунов бидуни гӯем муроқибати ҳариф дар ҳамон ҳолат имкон пайдо мекунад ки зарба занад. хуб довар ишора дорад ки тӯб ба бозӣ дароварда шавад бо вуҷуди он ки ҳоло як бозигари дастаи Ҳулбук дар замин нишастааст, аммо довар бо қатъият аз дарвозабон талаб кард ки тӯбро ӯ ба бозӣ дарорад. то ҳанӯзам мо тавре мебинем Ҷаъфар Исмоилов дар замин нишастааст ва акнун ҳоло ба ёрии табибон ӯ бештар ниёз дорад. хуб дар ин байн дӯстони гироми тағйироти навбатӣ омода аст ва футболбоз дар ҳайати дастаи Ҳулбук ҳоло иваз мешавад. бо рақами 23 Зафар Бердиев ба майдон мебарояд. хуб Зафар Бердиев дӯстони гиромӣ ба ҷои ҳамдастаи дигараш ба ҷои Алишер Салимов вориди майдон мешавад. Ҷаъфар Исмоилов бошад боз ба майдон бармегардад. як ҳолати қоидавайронкунӣ дар ҷаримагоҳ, як
бетаваҷҷӯҳие ки ҳасои футболбозони дастаи Панҷшер дар ҳамон ҳолат дида шуд, бубинед ба чӣ оварда расонд ба зарари дастаи онҳо. Улбук албатта кӯшиш мекард, фурсатҳои хуби голзанӣ ба вуҷуд орад, ҳуҷумҳои муайяне ҳам дошт, аммо натиҷаи зарурӣ ҳосил нашуд. ҷо тӯб аз майдон берун шуд. Хуб, дар ҳайати дастаи Панҷшер ҳоло ду футболбоз бояд иваз шавад. инак тағйиротҳо омода ҳастанд, дӯстони гиромӣ, ва аз майдон гирифта мешавад Кабир Салимшоев рақами 7, ба ҷои ӯ рақами 42 Рамазон Чилаев баромад. хуб, футболбози дигаре ки майдонро тарк кард Умарҷон Шарипов буд, ба ҷои ӯ рақами 6 Анаба Тоуна вориди майдон шуд. як зарбаи бисёр хатарнок аст, дарвозабон тӯбро аз дасташ раҳо кард Бекум Проспер, аммо баъдан тавонист ҳолатро бартараф кунад. ва мо саҳнаи такрориро мебинем. Дар ин байн бошад, дӯстони гиромӣ, футболбози дастаи Ҳулбук ишора карда истодааст ки ӯро бояд иваз кунад. Ҷаъфар Исмоилов бо мушкилӣ аз ҷои худ бармехезад. Алишо Худойқулов дар ин ҳолат пасро хато дод. бозгарони Панҷшер бошад ба ҳуҷуми ҷавобӣ мегузаранд. хуб, тӯб дар майдон нигоҳ дошта шуд ё на? бале, инҷо акнун мебинем ки садои штаки довар баланд мешавад ва ин маънои онро дорад ки аут аст. хуб, ба майдон мебарад Мақсуд Одинаев, дӯстони гиромӣ, бо рақами 20. тавре гуфтем, баъзе аз футболбозоне ки дар мавсими гузашта умуман дар ин чанд соли охир дар ҳайати дастаи Ҳулбук нарнамоӣ мекарданду барои баромадани ин тим ба лигаи олӣ заҳмат кашиданд, дар даста боқӣ монданд. аммо ҳоло дар сатҳи лигаи олӣ албатта рақобатпазир будани онҳо мушкил аст, вале бо ин вуҷуд аз курси бозгарони эҳтиётӣ онҳоро ба майдон бароварда имконият медиҳанд соли мураббиён ва месанҷанд то куҷо дар идомаи рақобатҳои лигаи олӣ ин футболбозон ба даста кӯмак мекунанд. байрон шудани қоидаи бозиро мо шумо дидем. ҳоло аз табибон хоҳиш карда мешавад ки биёянд ва ба легионери дастаи Ҳулбук кӯмак расонанд. ҳолати баҳсноки мазкурро як бори дигар метавонед бубинед. бале, Қурбонмурод Қурбонбой дараш Қурбонбой Шералиев дар ҳамон ҳолат қоидаи бозиро вайрон кард. ба Маягона Франклин ки чанде пештар аз ин вориди майдон шуда буд, осеб гирифтааст, вале ҷиддӣ нест ва ӯ ҳам баъд аз гирифтани ёрии тиббӣ аз майдон берун мешавад ҳамин лаҳзаҳо. Сафарали Каримов хост бо қоида вайронкунӣ пешроҳи бозгари ҳарифро бигирад, аммо ин кор ба ӯ муяссар нашуд ва ба якдигар боз ҳам футболбозони Панҷшер халал расонида истоданд.
мубориза давом дорад. дӯстони гиромӣ, вақт бениҳоят кам боқӣ монда истодааст ва инак дақиқаи охирини вақти асосӣ ҳам шурӯъ шуд. ирсоли тӯбро мебинем. рустам кучкаров инҷо акнун партофти тӯб ба сӯи ӯ ва дарвозабон пешдастӣ мекунад. бале, имконият надод гбеку проспер. хуб, дӯстони гиромӣ, вақти асосӣ хотима ёфт ва тавре мо шумо мебинем 9 дақиқа вақти иловагӣ зам мешавад. 9 дақиқа хело зиёд, аммо довар барои ин асосҳои муайян дошт. паси навбатӣ ба канори чап. инҷо вазъияти хатарнок мумкин аст ба миён ояд. муборизаи бисёр ҷиддӣ дар ҷаримагоҳ натиҷа надод. футболбозони ҳулбук тавонистанд ин ҳолатро наҷот бахшанд ва худ акнун ба аксилҳуҷум фирор мекунанд. пас бошад, тавре мебинед аз сӯи бозигаре ки навакак ба майдон баромад, мақсуд одинаев хато иҷро шуд. ана дар ҳамин дақиқаҳои иловагӣ мубориза боз ҳам шиддати нав мегирад. ҳулбук мехоҳад бартарии худро нигоҳ дорад, панчер бошад аз бохт наҷот ёфтанро танҳо ва танҳо дар ташкил кардани ҳамлаҳои навбатӣ ва вазъиятҳои хатарноки навбатӣ мебинад. хуб, ҳолати қаблиро барои мо такроран нишон медиҳанд. дӯстони гиромӣ, онҷо алишоҳ худойқулов, капитани дастаи ҳулбук, хело муборизаи хуб бурда буд. турахонов инҷо пас боз ҳам ба самти ӯ, вазъияти хатарнок аст. зарбаи ӯро мебинем ва ҳисоб 2-0. дӯстони гиромӣ, ана дар ҳамин лаҳзаҳо Хайриддин Турахонов дар ҷараёни бозӣ имрӯза дубл карда истодаасту имкони камбек кардани ҳарифро аз байн мебарад. бештар ки мухлисони дастаи ҳулбук имрӯз дар майдон ҳастанд, хело шодию хурсандӣ доранд аз натиҷа ва аз ҳисобе ки ҳамин лаҳзаҳо мо шумо дида истодаем. як бори дигар метавонед бубинед. умуман офсайд набуд. дар якдигар бозӣ кардани Хайриддин Турахонов бо ҳамдастааш ҳамдигарро хело олӣ дарк карданд ва бубинед Масрур Қиёмиддинов бо як пас чӣ гуна ҳамдастаашро 1-1 мебарорад ва фурсати беҳтарини голзаниро ҳам Хайриддин Турахонов истифода бурда ҳисобро дар ҳамин лаҳзаҳо 0-2 кард. холигӣ зиёд аст байни бозигарони дастаи панчер, яъне дар хатти дифоъ ва хатти ним муҳофиза. вақте мо шумо саҳнаи такрории голро тамошо мекардем, дар ин байн боз як ҳуҷуми дигар бо иштироки футболбозони панчер роҳандозӣ шуд аз ҷумла аз канори рост ва ирсоли тӯб аз ҷониби Абдуфаттоҳ Худойдодзода натиҷа надод. бартарии 2 гол дар бозӣ албатта боварибахштар аст назар ба фарқияти 1 тӯб, аммо ҳоло бозигарони дастаи панчер таслим нашуданд, онҳо муборизаро давом медиҳанд ва ишора бар он аст ки Абдуфаттоҳ Худойдодзода дар ин ҳолат натавонист сари вақт ирсоли тӯбро анҷом диҳад. танҳо баъд аз он ки тӯб аз майдон баромад, ӯ партофти тӯбро иҷро кард.
اینجا چی؟ اکنون قاعده ویران کنی با اعتبار گرفتن نشده است در رابطه با حالت آخرین وقت سفرعلی کریمов و روشن عزیزов بین هم مبارزه بردند. بعد از سر دادن گل دوم فوتبالبازان دسته پنجشیر به خود آمدنشون البته مشکل است از نگاه روحی و روانی این گل آنها رو میتواند بشکند از سوی دیگر حریف رو باز هم روح بلندتر کند و هولبوک در این بین ببینید باز یک هجوم دیگر راه اندازی کرده ایستاده است. هجوم نوبتی هیچ نتیجه نداد. با آسانی توپ با اختیار بازیگران دسته پنجشیر گذشت و خودی آنها هم در این لحظه ها طور میبینید امکانیت پیدا نمیکنند. شاید اینجا فرصت پیدا می شود. بله فرصت بود اما ضربه زده رستم کوچکرف برطرف شد. علیشو خدای خلوف از بین دفاعگران دسته هولبوک در بازی این روزا خیلی هنرنمای عالی نشان داده ایستاده است. اینجا طور میبینید در رفت این لحظه ها خیلی خوب حرکت کرد بازیگری که از کرسی فوتبالبازان احتیاطی وارد میدان شد، مقصود آدینایف. یک بار دیگر همین حالت رو میتواند ببینید. خب بازیگری دسته پنجشیر در این حالت کمی آسیب گرفته است. باید ببینیم. ضربه سخت بود از سوی خیرالدین تورخانов. توپ اول به قفس سینه و بعدا بر روی دوریان رسید. باز یک پاس دیگر به کنار چپ. اینجا اکنون فوتبالبازان هولبوک به حریف امکان نمیدهند. آرامانه توپ رو نگاه داشته در بعضی از حالت‌ها به واسطه به وقت کشی مشغول شده ایستادند بازیگران هولبوک. البته این چیز من نیست، همه چیز در دوره قانون قاعده فوتبالی و تلاش‌های نوبتی بازیگران پنجشیر باز هم نتیجه نمیدهند. دوستان عزیز طور ما و شما میبینیم کارت زرد نشان داده میشد از سوی دوار و گبیکو پروسپر برای وقت رو بهوده تلف دادن. دقیقه آخرینی ایلوه کرده دوار حالا جریان دارد. در گمان است که در این ثانیه های باقی مانده دیگر چیز عوض شود. در مجموع البته در نظر داریم. بله یک امکانیت دیگر ممکن برای راه‌اندازی حمله برای دسته پنجشیر باز هم پیدا می شود. زیرا آن حالت‌هایی که
дар лаҳзаи таҷлил аз гол буд, яъне сонияҳое ки талаф ёфтанд онҳоро ҳам фикр мекунам довар ҷуброн мекунад. На дӯстони гиромӣ, бо ҳамин тамом 9 дақиқа вақти илова шуда хотима ёфт бозӣ байни дастаҳои Панҷшер ва Ҳулбук дар доираи даври якуми Лигаи Олии футболи Тоҷикистон дар мавсими 2025 ҷамъбаст мешавад. Дастаи меҳмон дастаи Ҳулбуки ноҳияи Восед 2-0 ғалаба кард ва голҳои худро дар қисми дуюм ба ҳадаф расонд. ҳарду гол аз сӯи Хайриддин Турахонов зада шуданд. бисёр спос мегӯем ки тӯлони муддат бо мо будед. ба тамоми тарафдорону мухлисони дастаи Ҳулбуки восаи ин ғалабаро табрик мегӯем. ба Панҷшер ва Ҳулбук ҳамчунин дар бозиҳои баъдӣ бурду зафар орзумандем. хайр бинандагони гиромӣ.